ассалому алайкум. имрӯз панҷум бизнес идея доир ба шаурма маълумот медиҳем. барои ташкили бизнеси мазкур пеш аз ҳама шумо бояд аз 20 мутахассис маълумот гиред. айни ҳол харидорони шаурма хеле зиёд мебошад. якчанд нуқтаеро ба саҳматон мерасонам ки барои ташкили чунин бизнес хеле зарур аст. якум, мавқеи ҷойгиршавӣ. ин чӣ маъно дорад? яъне шумо бояд ҷойеро интихоб кунед ки одамон хеле зиёд бошад. ҳадди ақал аз тестайёре ки шумо мекушоед 1000 нафар аз пешаш дар як рӯз гузарад ва кӯшиш кунед ки дар назди донишгоҳ, коллеҷ, биноҳои баландошона, театрҳо ва дигар ҷойҳое ки одамон бисёр бошанд ҷойгир кунед. дуюм, намуди шаурма. шумо кӯшиш кунед ки мизоҷ кадом намуди шаурмаро бештар истеъмол мекунад. сеюм, таъм. яъне таъми шаурма бояд болаззат бошад ки як бор мизоҷ омад боз дар дигар маврид ҳам ба назди шумо ояд. чорум, гигиена, яъне тозагӣ. дар ин маврид шумо кӯшиш кунед ки масъалаи тозагиро хуб риоя кунед то мизоҷ таъбаш болида шавад. панҷум, агар тавонед дар дохили дукони худ якто таҷҳизоти кофе тайёркунӣ ва обҳои нӯшокии газнок, инчунин ходдог, самбуса ва дигар чизҳои лозимаро ҷойгир кунед. ин барои даромади иловагӣ хеле муфид мебошад. дар бизнеси мазкур мо аз се мутахассисе ки дар федератсияи русия фаъолият доранд айни ҳол аз онҳо иттилоот гирифтем ва ба шумо рақамҳоро ба ҳисоби миёна пешкаш мекунем. масрафи таҷҳизоте ки махсус барои шаурма истифода мешавад ба ҳисоби миёна таҷҳизоте ки барои пазониндани гӯшт истифода мешавад 30,000 рубл арзиш дорад ва барои гарм кардан бошад таҷҳизот 10,000 рубл арзиш дорад. дар як рӯз ба ҳисоби миёна 100-120 шаурма фурӯхта мешавад. барои иҷора бошад то 50,000 сарф мешавад ва барои обу барқ бошад то 20,000 рубл масраф мешавад. нархи шаурма бошад вобаста ба навъаш гуногун аст, аммо мо ба ҳисоби миёна 130 рубл мегирем. маоши шаурма тайёркун бошад 2100 рубл ҳисоб мекунем. анакнун ҳамаашро дар якҷоягӣ ҳисоб карда мебароем. анакнун даромади умумиро дар як моҳ дида мебароем. агар мо 120 дона шаурма бо арзиши 130 рубл дар як рӯз бифурӯшем, дар маҷмӯъ 15600 рубл дар як рӯз ташкил медиҳад. мо 15600 рублро ба 30 зарб мезанем, яъне ки 30 рӯз, дар маҷмӯъ мебинем ки 468000 рубл дар як моҳ ташкил медиҳад даромади умумӣ. анакнун хароҷотҳоро дар як моҳ ҳисоб карда мебароем. 50000 рубл аренда дар як моҳ ба ҳисоби миёна, 2100 рубл яъне ки ин пули коргар аст ки вай шаурма тайёр мекунад. инчунин инро ба 30 агар зарб занем 63000 рубл пули коргар дар як моҳ мешавад ва ҳамчунин 20000 рубл пули обу барқро ташкил медиҳад ва ҳамчунин 135000 рубли дигар пули маҳсулотҳое ки дар як моҳ мо истифода мекунем. дар маҷмӯъ даромад 468000 рублро ташкил дод ва хароҷотҳо бошад 268000 рублро ташкил дод ва 200000 рубл, яъне ки мо дидем ки 200000 рубл дар як моҳ фоида омад. 200000 рубл бо қурби сомонӣ айни ҳол 30000 сомонӣ мешавад. агар шумо дар ин маврид агар боз даромади иловагӣ дошта бошед, ба мисоли агар таҷҳизотҳое ки барои кофе тайёркунӣ, инчунин обҳои нӯшокии газнок ва ходок, самбуса ва дигар чизҳои иловагиро агар дошта бошед, боз даромади иловагӣ ба шумо ҳар моҳ омадан мегирад. инчунин агар шумо ин тиҷоратро дар кишварамон агар аз манфиат холӣ нест, шумо дар як моҳ хело ҳам даромади хуб ба даст меоред, боварӣ дорам ва ба шумо муваффақият. агар обуначиён зиёд шавад, иншааллоҳ мо боз идеяҳои нав ба навро пешкаши шумо мекунем. муваффақу сарбаланд бошед.